дар донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад осимӣ тибқи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри Хоҷанд бо иштироки мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Усмонҷон Юсуфӣ, намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳр, собиқадори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳотам Маҳмудов ва сардори шӯъбаи раёсати агентии назорати маводи нашъаоварӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Шӯҳрат Абдуллозода мулоқоти васеъ бо устодону омӯзгорон ва донишҷӯёни муассисаи мазкур баргузор гардид. Зикр гардид, ки мақсад аз баргузории вохӯрӣ ин фаҳмондани вазъи сиёсии минтақа ва ҷаҳон, баландбардоштани маърифати ҳуқуқӣ ва сиёсии ҷавонон, шинос намудани онҳо бо дастовардҳои солҳои соҳибистиқлолии кишвар, инчунин пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои инфиҷорӣ ва оқибати истеъмоли маводи нашъаовар, тарғиби либоспӯшии миллӣ ва саҳм гузоштани ҷавонон ба корҳои ободониву бунёдкорӣ мебошад. Собиқадори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳотам Маҳмудов доир ба пешгирии ҳолатҳои коррупсионӣ ҳарф зада мавсуф қайд кард, ки мубориза бо ин зуҳуроти номатлуби ҷомеа кори дастаҷамъӣ буда, бояд ҷавонон ба ин бетараф набошанд. Имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон якчанд санадҳои меъёрии ҳуқуқиро дар ин самт ба тавсиб расонидааст, ки заминаи хуб барои решакан кардани ҷиноятҳои хусусияти коррупсионӣ дошта мебошад, вале новобаста аз ин ҳоло ҳам мизони коррупсия дар баъзе аз соҳаҳо, аз ҷумла соҳаи маориф кам нагардидааст ва мебояд ба ин муборизаи беамон бурда шавад. Коррупсия яке аз зуҳуроти хавфноки ҷомеа буда, дар миқёси ҷаҳонӣ ҳамчун ҷинояти вазнин ва яке аз унсурҳои таҳдидкунанда ба амнияти миллӣ як қатор давлатҳо ва халалворкунандаи рушду суботи иҷтимоии иқтисодии онҳо эътироф гаштааст. рӯзмарра ва мубрам будани масъалаи баррасишавандаро ба инобат гирифта, ҷумҳурии Тоҷикистон иштирокчии фаъоли раванди ҷаҳонии муқовимат ба коррупсия гардида ва дар сатҳи миллию байналмилалӣ чораҳои дахлдори ташкилию ҳуқуқиро доир ба вазъи ҷаҳонишавӣ ва мураккабии ҷаҳон мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳри Хоҷанд Усмонҷон Юсуфӣ ба сухан баромада, аз ҷумла афзуд, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баромадҳои худ борҳо таъкид карданд, ки ҷавонон қувваи бузург ва ояндаи миллатанд, зеро имрӯз беш аз 70% аҳолии кишварро ҷавонон ташкил медиҳанд ва дар имрӯза авзои сиёсӣ ва ҷаҳонишавӣ ҷавонон бояд зиракӣ ва ҳушёрии сиёсиро аз даст надиҳанд. ҳарчанд мубориза ба зидди экстремизм терроризм имрӯз аз тарафи давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар як сатҳи зарурӣ баромон доштааст ва тамоми сохторҳои давлатии ҷамъиятӣ имрӯз вазифадор гардидаанд, ки бештар бо ҷавонон корҳои фармондӣ гузаронда шавад, онҳоро аз роҳи бад, аз роҳи ворид шудан ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ огаҳӣ пайдо кардашон зарур аст. Вале мутаассифона имрӯз дар байни ҷомеаи мо алахусус махсусан ҷавонон ҳолатҳои шомилшавии онҳо ба чунин гурӯҳҳои ифротӣ ба мушоҳида мерасад, ки ин албатта ба гуфтан мумкин косташавии тарбияи онҳо оварда расонидааст, ки яке аз сабабҳои шомилшавии ҷавонон ба ин ҳизбу ҳаракатҳо ин бевосита дар сатҳи паст қарор доштани ҳам дониши сиёсӣ, ҳам дониши фарҳангӣ, ҳам дониши гуфтан мумкин умуман иҷтимоии иқтисодии онҳо мебошад, ки имрӯз ана ҳамаи ҳамин тараққиёту ҳамаи пешравиҳое, ки Тоҷикистон дорад, онҳо бо нигоҳи дил нигоҳ накарда ба як ду-се давлати он ифротгоёне, ки имрӯз дар беруни ватани мо истода нисбат ба ободии мо чишки дидан надоранд ва сангпартое карда мехоҳанд, ки боз давлати моро чун солҳое ки мо ноором будем, онҳо ноором созанд, корбари карда истоданд. ҳамчунин намояндаи раёсати агентии назорати маводи нашъаоварӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Шӯҳрат Абдуллозода доир ба вазъи ҷаҳонӣ муосир ва гаравидани баъзе аз ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ маърӯза намуда, таъкид кард, ки дар асри 21 боз як падидаи номатлуб даст ба нашъамандӣ задани ҷавонон ҷомеаро ба ташвиш овардааст. Тавре аз рақамҳои оморӣ бармеояд, ҳамасола даҳҳо нафар шаҳрвандони мо гирифтори ин бемории вабои аср мегарданд. Ном бурда аз ҷавонон
даъват ба амал овард ки дар мубориза бо гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир фаъол бошанд, аз оқибатҳои нангини ин амал ҷомеаро ҳушдор диҳанд, зеро ҳар як давлат пеш аз ҳама ҳамон вақт тараққӣ ва пешрафта мегардад ки дар он тарзи ҳаёти солим ба роҳ монда шуда бошад, волоияти қонун ва тартиботи ҷамъиятӣ таъмин бошад. гузориши Парвин Аҳрор ва Манучер Бахтиёрзода барои барномаи иттилоотии Паёми рӯз.